салом ба роғибони футболи тоҷик. нақши навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. даври 11-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум ин навбат воқеан аз рақобатҳои чемпионати ҷаҳонии бошгоҳҳо дида ҷаззобтар сипарӣ шуд. барои он ки дар рақобатҳои мазкур бозиҳои марказӣ зиёд буданд ва ҳар даста барои мавқеи хуб дар ҷадвали мусобиқа талош мекард. намедонам кадом бозии даврро бароятон таъриф кунам. аввал оғоз мекунем аз дастаи сардори шаҳри Турсунзода. дар даври гузашта ҳангома офарида буданд. бо дастаи парвози овозадор дар майдони худашон ғалаба ба даст оварданд ва инак дастаи навкори чемпионат Нораки шаҳри Норакро дар сафар дучори шикаст карданд. то ҳадде ангезаи баланд доранд ки мизбононро ягон хел раҳму шавқат накарданд. 5 гол заданд ва дастаи Норак билохира голи шармшикани рақобатро ба ҳадаф расониду Сардор 3 холи лозимаро ба шаҳри Турсунзода бурд. вазифаи дастаи Сардор фатҳи қуллаи 1 ва роҳ ёфтан ба Лигаи Олӣ аст. ҳамакнун бозингари ин тим Рустам Давлатзода баъди ин бозӣ бо 9 гол аз Шоҳин Боев пеш гузашту садри рӯйхати нишонзанҳоро моли худ кард. ҳоло тими Сардор дар мавқеи чорум аст ва имкони 100%-ии баҳс барои ҷои якумро дорад. сомони Данғара барои 3 имтиёз аз Данғара ба худи Масчо рафт ва дасти холӣ барнагашт. дар сафар онҳо тавонистанд ки Масчои навкорро бо ҳисоби 2-1 шикаст бидиҳанд. дар мавриди бозиҳои дастаи Саразму Ваҳдат, Рангону Душанбе, Сарачиву Моҳир ва Парвозу Испаролу фарохтар ҳарф мезанем. як бозии сербахси дигар миёни дастаҳои Шодмони Ҳисор ва Сарои Камари 5 ба миён омад. аслан худи бозӣ ҳарчанд фурсатҳои баҳсбарангез дошт, аммо дар минбари мухлисон гапу калочаҳо андак зиёд шуд. мухлисони дастаи Сарои Камар иддао доранд ки мухлисони Шодмон дар майдони худашон нисбати меҳмонон ноэҳтиромӣ карданд. ҳоло чунин наворҳои баҳси ду тараф дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад ва мухлисони Сарои Камар мегӯянд онҳо ба рафти мухлисии мо халал ворид мекарданд. бозӣ дар шаҳри Ҳисор баргузор шуд ва Шодмон ба дарвозаи дастаи Сарои Камар 1 голи беҷавоб зад. дар ин баробар мухлисон мегӯянд аз ҷониби довар чандин иштибоҳҳои бузург низ сар зад, аммо доварон ин фурсатҳоро нодида гирифтанд. рақобатҳои Лигаи Якум чӣ гунае гуфтае мисли бозиҳои Лигаи Чемпионҳо сурат мегиранд. интрига миёни тимҳои ҷадвал то ҳадде баланд аст ки дар ҳайрат мемонӣ. дастаи Сарҳадчиро мавсими гузашта ёд доред. ба зур аз тахонаи ҷадвал раҳо меёфтанд, аммо имсол дар бораи ӯ ҳеҷ кас ҳаққи гапзанӣ надорад. 4 бозии охири ин тим шикаст нахӯрдааст ва ин навбат бо дастаи Моҳири ба қавле Воима рӯбарӯ шуданд. Сарачи то ҳадде сахт бозӣ кард ки ногуфтанӣ. шояд набудани Шоҳин Боев лидери даста ба тактикаи Моҳир таъсири манфӣ гузошт, аммо дар асл бозии касбӣ буд. акнун Сарачии порсол заиф ба тими дӯстдоштании ман дар қатори рангон гардидааст. сюжаи ҳамкорони моро тамошо мекунем ва дар ин мавзӯъ боз андешаи худро илова месозем. яке аз бозиҳои ҷолибу диданӣ дар даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҳамадонӣ бо иштироки дастаи Сарҳадчӣ ва пешсафи Лигаи Якум Моҳири ноҳияи Ёвон баргузор шуд. баробари ворид шудани дастаҳо ба майдон суруди миллии Тоҷикистон садо дода шуда довари марказӣ Аслиддин Тағоев бозиро оғоз намуд. гуфтан ба маврид аст ки дастаи Сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ дар 3 даври сипарӣ гардида ба муваффақиятҳо ноил шуда аз тахонаи ҷадвали мусобиқа ба зинаи нуҳум баромаданд. дастаи Моҳири ноҳияи Ёвон бошад то ин бозӣ ба ҳайси пешсафи Лигаи Якум дар садри ҷадвали мусобиқа қарор дошт. бозии ҳарду даста дар нимаи аввали майдондорӣ бо эҳтиёткорӣ сипарӣ гардида дар баъзе мавридҳо маҳз дастаи Сарҳадчӣ имкон дошт ки ба кушодани ҳисоб даст ёбад. ҳамин тариқ нимаи аввали дидори дастаҳои Сарҳадчии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ ва Моҳири ноҳияи Ёвон бидуни гол сипарӣ шуда дастаҳо бо ҳисоби 0-0 ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад дастаҳо бештар ба хатти ҳамла гузашта пайваста ба дарвозаи рақиб ҳуҷумҳоро созмон медоданд. дар дақиқаи 68-уми бозӣ ҳамлавари дастаи Сарҳадчӣ Тоирҷон Баротов аз тарафи чапи майдон ба ҳуҷум гузашта дар ҷаримагоҳи меҳмонон аз ҷониби ҳимоятгари дастаи Моҳир аз пой афтонида шуд ки довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. имконияти мазкурро ҳамлавари марказии дастаи соҳибони майдон Маҳмудҷон Шафиев ба гол
анҷом дода дастаи сарҳадчиро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. баъди ин гол ҳуҷумҳои дастаи меҳмонон низ яку як бора дар назди дарвозаи соҳибони майдон афзун гардида дар чандин ҳолат дастаи моҳир имкон дошт ки ҳисоби бозиро баробар намояд. ниҳоят дастаи меҳмонон дар дақиқаи 82-уми бозӣ бо як зарбаи ҳадафраси нимҳимоятгари даста ҳоруншо қаҳоров ба задани гол мушарраф шуда ҳисоби бозиро баробар 1-1 намуданд. дар дақиқаҳои охири майдондорӣ бошад ҳар ду даста барои дарёфти 3 имтиёз бозиро идома доданд ва ниҳоят дар дақиқаи 2-юми изофашуда ҳамлавари дастаи сарҳадчӣ тоҳирҷон баротов аз партофти сарбони даста сайдалии сафаралӣ истифода карда голи ғалабаовари дастаашро ба тури дарвозаи меҳмонон ворид намуд. дар идомаи бозӣ ҳарчанд футболбозони дастаи меҳмон чанд ҳолати хуби голзаниро созмон дода бошанд ҳам, вале шогирдони Қаноат Латипов дар хатти ҳимоя хуб бозӣ карда чорумин ғалабаи пайдарпайи худро дар мавсим ба қайд гирифтанд. ҳамин тариқ дидори дастаҳо бо ҳисоби 2-1 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ба анҷом расида. дастаи сарҳадчӣ яку як бора аз зинаи 9-уми ҷадвали мусобиқа ба зинаи 6-ум баромад. бозии чӣ хеле шумо имрӯз шоҳид будед дар сатҳи олӣ гузашт. мо тайёрӣ қариб як моҳ шуд ки бачаҳо нақс тайёрӣ диданд. бачаҳо ҳамашон қариб дар формаи варзишиянд. бачаҳо ба мо ваъда доданд ки ин бозиро мо ғалаба мекунем ва имрӯз ғалаба карданд. ҳазор раҳмат барои мухлисои дастаи сарҳадчӣ мегӯям ки имрӯз омаданд майдонро пур карданд. бозингари 12-ами мо буданд ва моро дастгирӣ карданд ва мо тонистем ки рӯи болида кунем рӯи таби мухлисонро ва ин корро мо кардем. намеро гуфтанем ки дар ин бозӣ муҳофизатчиҳои мо камакак бозиро суст бозӣ карда бозиро аз даст доданд. баъд буд моментое ки мо бояд гол мезадем ҳам моментое буда ки истифода бурда натавонистем. ҳай бозии ояндаи 27 мо бо дастаи ваҳдат дар шаҳри ваҳдат бозӣ дорем. ҳам бози бо тайёрӣ хуб мебинем. даста он уҳдадорӣ ки он вазифае ки дар пеш дошт яъне се холро ба даст овардан дар ин бозӣ бениҳоят зарур буд, чунки дар ин ҷо ду гӯем зарурият буд. аввалан ин ки се холе ки мо ба даст меорем моро гӯем ба 5-6 дастаи пурқуввати дастаи лигаи якум ҳамсаф мешавем ва ногуфта намояд. дуюм ин ки дастае ки мағлуб нопазир буд то имрӯз дастаи моҳири ноҳияи оморо мо тавонистем ки мағлуб кунем ва ин барои на танҳо мо барои ҳамаи мо гӯем ки якум ҳамин хел ғолибият аст ки мо дастаи моҳиро мағлуб месозем. агар сарҳадчӣ дар ҳама мавқеъ бозингарони беҳтарин дорад, вале ман 3-4 бозии охир фақат ба дарвозабони ин тим Шоҳрух Сафолов аҳамият медиҳам. баъдан фаҳмидам ки ин бача таҷрибаи хуби дарвозабонӣ дар мамлакати Россияро дошт ва ба ватан баргашту дар назди дарвозаи сарҳадчӣ ба қавле сутун сохт. ҳамин қадар барои ҳарифон голзанӣ мушкил аст ки гӯё кадом як анкабут дар дарвоза истода бошад. зеби дастаҳои лигаи олӣ аз рӯзе ки Шоҳрух Сафолов ба ин тим пайваст шуд, дигар ягон маротиба сарҳадчӣ набохтааст. ана ба истилоҳ эффекти як бозингар дар даста. бозии дигар миёни дастаҳои Рангон ва Душанбе буд. шахсан худам дар ин бозӣ иштирок доштам ва ҳар касе он ҷо буд бо ман розӣ мешавад ки ин рақобат дар сатҳи ба истилоҳи машҳур класс баргузор шуд. тоза футболи касбӣ ки ҳатто баъзе мухлисон гуфтан аз рақобатҳои лигаи олӣ зудтар сурат гирифт. рангони ман дар муқобили ҷавонҳои дар бозиҳои байналмилалӣ таҷриба дошта он гунае бозӣ кард ки роҳат кардам, аммо билохира таҷриба бузургӣ кард. хулас ин рақобатро метавонед дар сӯжаи омода кардаи ҳамкоронамон бо чашми сар бубинед. салом ба мухлисони футбол, хоса он нафароне ки ба чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бошгоҳҳои лигаи якум таваҷҷӯҳ доред. рақобатҳои даври 11-уми мусобиқаи зикршуда имрӯз шурӯъ мешаванд ва яке аз аввалин бозиҳо ин рақобат миёни дастаҳои Душанбе шаҳри Душанбе ва Рангони ноҳияи Рудакӣ хоҳад буд. бозӣ дар майдони хонагии дастаи Рангон баргузор мешавад ва бояд қайд кард ки яке аз бозиҳои ҷолибу диданӣ ҳам дар доираи даври мазкур ҳам ҳаст, чунки дастаи Рангон дар 10 рақобате ки доир кард 17 имтиёз ҷамъ овард ва айни ҳол дар мавқеи сеюми ҷадвал қарор дорад. дастаи Душанбе бошад ҳамагӣ 3 бозӣ доир кардааст ва дар дутои он бо ғалаба онро ҷамъбаст кардааст. ба тамошои бозӣ меравем ва умедворем ки бозӣ ҷолиб ва диданӣ сурат хоҳад гирифт.
рехбарӣ накардааст дар марҳилаи аввали чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум. ҳамоно бозии марказии даври 11 гузоштааст ки ин Назрулло Ашуралӣ сода мебошад. аз оғози бозӣ маълум буд ки ҳарду даста барои баргузории ин рақобат омодагии ҷиддӣ диданд ва мо ҳам дар қисмати аввал ва ҳам дар нимаи дуюм аз ҷониби ҳарду даста голҳоро мушоҳида кардем. нахустин шуда бозингарони дастаи душанбе ба задани гол даст ёфтанд. тоҳирҷони аҳлиддин аз самти чапи майдон ҳуҷуми дастаашро тақвият бахшида тӯбро ба маркази майдон ба Назрулло Ашурализода ирсол намуд. бозингари рақами 17 дастаи душанбе бошад бо як зарбаи мустаҳкам аз масофаи дур дарвозаи сурхпӯшҳоро рахна намуд. ҳамин гол кофӣ буд то шогирдони Ҳикматулло Шарифовро боз ҳам фаъолтар кунанду бештар ба ҳамла гузаранд. бо гузорои ҳамагӣ 2 дақиқа, аниқтараш дар дақиқаи 15-ум сурхпӯшҳо таносубро баробар карданд. сарвони дастаи рангон Давлатҷон Орзузода паси Адҳамҷон Абдуллоевро самаранок истифода карда тӯбро ба дарвозаи Абубакр Раҳмонқулов равон кард. дар охири нимаи якум бозингарони дастаи душанбе боз ҳам имконият пайдо карданд ки ба задани гол мушарраф шаванду бо бартарӣ ба танаффус раванд. аз иштибоҳе ки дар наздикии ҷаримагоҳ бозингарони сурхпӯш карданд, Назрулло Ашурализода хуб истифода карда голи дуюми хешро ба ҳадаф расонид. нимаи аввали бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи дастаи душанбе ба анҷом расид. дар қисми дуюми рақобат низ дастаҳо бозии ҳуҷумкор нишон доданд ва мо аз тамошои он лаззат бурдем. дар қисми дуюм бошад аввалин шуда сурхпӯшҳо ба задани гол даст меёбанд. дар дақиқаи 52-ум Адҳамҷон Абдуллоев бо як паси зебо Эҳсон Чалаевро бо дарвозабон 1-1 баровард ва бозингари рақами 21 дастаи рангон бо истифода аз маҳорати хуби инфиродии худ тӯбро ба дарвоза дохил карда ҳисобро дар рақобат баробар кард. дар идома Адҳамҷон Абдуллоев ки муаллифи 2 ирсоли головар гардида буд, тавонист дар дақиқаи 56-ум аз паси Шарифҷони Мансур истифода намуда аз беруни ҷаримагоҳ бо як зарбаи тобнок голи сеюми дастаи рангонро ба ҳадаф расонида бори аввал дар ин бозӣ сурхпӯшҳоро ба пеш баровард. ба назар мерасид ки натиҷаи мусовии дастаҳоро қонеъ намекунад ва бозингарони ҳарду тим ҳам мехостанд соҳиби 3 имтиёз шаванду мавқеашонро дар ҷадвали мусобиқа боз ҳам беҳтар намоянд. дар як ҳуҷуми хавфноке ки бозингарони дастаи душанбе ташкил намуданд, ту баъди зарбаи Абдулло Иброҳимзода ба дасти дифогари дастаи рангон Комрон Холмуродов расид ва маҳз ҳамин чиз боис бар он шуд ки довар ба дарвозаи дастаи рангон пеналти таъин намояд. ин вазъияти стандартиро сарвони дастаи душанбе Зариф Зарифзода самаранок истифода намуда дар дақиқаи 77-ум ҳисоби бозиро 3-3 намуд. дар охири рақобат бозингарони дастаи душанбе як маротибаи дигар тавонистанд пешсаф шаванд. дар дақиқаи 81-ум Назрулло Ашурализода фурсати зарбазанӣ пайдо карда ба самти дарвоза зарба зад, вале Равшан Содиров мавқеи худро дуруст ишғол намуда ин зарбаро баргардонид. баъди бозгашт ӯ ба самти Зариф Зарифзода ҳаракат кард ки сарвони дастаи душанбе онро ба гол табдил доду дар ин рақобат муаллифи дубл гардида дастаи худро ба пеш баровард. дар идома ҳарчанд дастаи рангон хеле талош кард то соҳиби имтиёз шавад, вале фурсатҳо бо самар истифода нашуданд ва яке аз дидорҳои марказии даври 11-ум ки миёни дастаҳои душанбе ва рангон сурат гирифт, бо натиҷаи 4-3 ба фоидаи дастаи душанбе ба анҷом расид. бозӣ тамом мешавад дӯстони азиз. дастаи душанбе дар як бозии пурэҳсос, дар як бозии принсипиалӣ дар меҳмонӣ дастаи рангонро дар даври 11-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум шикаст медиҳад. ин аввалин бозӣ баъди 5 даври мавқуфшудаи бозиҳои дастаи душанбе буд ки бо ғалаба паси сар мекунанд футболбозони дастаи душанбе ва имконияти худро хубтар мекунанд дар ҷадвали умумии мусобиқа. Тоже присоединяюсь, поздравляю своих ребят, то, что они отыграли до последней минуты. Игра прошла очень тяжелая, мы готовились к этой игре, знали, что игра будет тяжелая. После долгого перерыва, после игр в сборной, тяжело перейти на игры чемпионата, но ребята собрались, достойно сыграли и выиграли.
ما با دستای خیلی پرقوتی موسم بازی داشتیم و اول ما در این بازی برد کرده ایستاده بودیم که آنها 2 گل زده از ما پیشرفت شدند و ما در آخری رقابت باشد 2 گل دیگه زده این بازی را با غلبه انجام دادیم. ما پیش از این بازی خیلی تیاری‌های جدی دیده بودیم و با تمرین‌های با قوت به اینجا اومده بودیم. پرواز چمپیونشا و قصد شکست دور گذشته را از تیم اسفاره برحمانه ستونید. اگر بازی را پورا تماشا میکردید بعد شاید حساب میکردید که توپ چند مرتبه به پای فوتبالبازان اسفاره رسیده بود. پرواز در میدان خود واقعا شاه جنگل است. به حریف تماما امکانیت نمیدهد. در بازی مذکور از توپ رسیدن به پای بازیگران اسفاره گل‌های پرواز زیادتر بود. از این فرصت استفاده برده اظهار منتداری گروه کاری برنامه فتح را به نماینده مدیا دسته پرواز اسماعیل خلیقوف میرسانند که بانوارهای کسبی اولین شده به ما شرح کوتاه بازی را روان میکنند. اکنون توجه کنید به بازی که پرواز بر ضد اسفاره داشت. дерби вилояти суғд бо иштироки дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ва исфара дар майдони хонагии тими парвоз бо ҳисоби бузург ба анҷом расид. рақобати дастаҳо аз ибтидо бо ҳуҷумҳои тарафайн оғоз гардид ва аввалин шуда ҳисоби дидоро алинур ниёзбеков кушод. дар идомаи рақобат соҳибони майдон боз ҳам дар назди ҷаримагоҳи ҳариф вазъиятҳои хатарнокро ба вуҷуд оварданд ва баъд як қоида вайронкунӣ дар дохили ҷаримагоҳи дастаи исфара довари марказ ба хати 11 метра ишора намуд ки аз ин фурсати мусоид бахтовар зокиров голи аввалини худро дар ин нерӯсанҷӣ ба самар расонд ва ҳисобро 2-0 ба суди дастаи худ намуд. қаҳрамони асосии ин вохӯрӣ бахтовар зокиров дар дақиқаи 33 аз як партофти зебои Аббос Андалибов тавонист бо як расиш ба задани голи дуюми хеш ва сеюми дастааш мушарраф гардад ва бо бартарии калон тимашро ба танаффус барад. дар қисми дуюми бозӣ хастагии бозигарони соҳибони майдон ба назар мерасид ва аз ин фурсати мусоид меҳмонон тавонистанд ки дуруст истифода намоянд ва ба задани гол мушарраф гарданд. аниқтараш дар дақиқаи 53-уми бозӣ меҳруллобек Асламов аз як партофти саривақтии ҳамдастааш ягона голи тимашро дар ин вохӯрӣ бо сар ба дарвозаи рақиб ворид намуд. дар идомаи нерӯсанҷӣ бахтовар зокиров ба задани голи сеюми худ даст ёфт ва хетрикро ба номаш муҳр зад. голи панҷум ва охирини ин бозиро бошад. Фарҳодҷон Бобоев дар дақиқаи 88 ба ҳадаф расонд. ҳамин тавр бозигарони дастаи парвоз баъди ин ғалабаи бузург мавқеи худро дар зинаи аввали ҷадвал мустаҳкам нигоҳ доштанд. дастаи исфараи шаҳри исфара бошад дар мавқеи 10-уми ҷадвал бо 10 имтиёз маскан гирифтааст. саразми панҷакент ин мавсим тағйиротҳо ҳам дар ҳайат ва ҳам дар курсиҳои раҳбарнишин хеле зиёд буд. махсусан дар курсии сармураббигӣ баъди рафтани Фузайлов якбора дастаи панҷакентӣ аз боми баланд сармураббӣ овард. Мубин Эргашев нафаре ки бонгу номи калон дар футболи тоҷик гузоштааст ва акнун вазифадор аст ки тими саразмро аз таххонаи ҷадвал ба болоҳо бибарад. рақобаташон муқобили Ваҳдат бад набуд ва ҳатто хуб буд. инро дар сӯҷаи навбатии ҳамкоронамон тасдиқ хоҳем кард. дар даври 11-уми лигаи якуми тоҷикистон саразм ниҳоят тавонист мухлисонашро шод кунад. дастаи шаҳри панҷакент нахустин пирӯзиашро дар ин мавсим ба даст овард. то ин бозӣ саразм бо 7 бох ва 3 мусовӣ дар зинаи охири ҷадвали мусобиқа қарор дошт. аммо бо омадани мураббӣ бо таҷриба Мубин Эргашев ҳама интизори тағйирот буданд
ва мухлисон натиҷаи тағйиротро дер интизор нашуданд. бозии саразму ваҳдат бо фаъолнокии баланди ҳарду тараф оғоз шуд. дастаҳо чандин имконияти хуб барои голзанӣ доштанд. лаҳзае буданд ки ҳамагӣ як қадам то гол монда буд, аммо мисле ки тӯб ба дарвоза ворид шудан намехост. мухлисон маҷбур шуданд 66 дақиқа интизор шаванд то ниҳоят аввалин голро шоҳид гарданд. ин голам тавассути як хато ба амал омад. ҳимоятгари ваҳдат Муминов Маҳмуҷон тӯбро ба дарвозаи худ ворид кард ва ҳамин тавр ҳисоб 1-0 ба фоидаи соҳибони майдон шуд. пас аз ин меҳмонон фишорро зиёд карданд то ҳисобро баробар кунанд, вале дифои Сараз мустаҳкам ва бо иродаи қавӣ бозӣ кард. дар дақиқаи 95 дидор бошад, Муродали Исмоилов пас аз як партофти дақиқ аз ҷониби Шерзод Қурбонов тӯбро ба дарвоза равон карда ҳисобро 2-0 намуд ва ба ин бозӣ нуқта гузошт. ҳамин тавр Саразм пирӯзии аввалинашро дар ин мавсим ба даст оварду мавқеи худро дар ҷадвал беҳтар намуд. панҷакентиҳо аз таҳхонаи ҷадвал ба зинаи 12 баромаданд. дар пеш Саразмро пеш аз танаффуси тобистона боз як бозии хонагии дигар интизор аст ки он 29 июн бо дастаи Мастчоҳ ба нақша гирифта шудааст. акнун як бори дигар ба натиҷаҳои даври 11-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум назар меандозем. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба ҷадвали умумии мусобиқа ки кадом дастаҳо дар кадом мавқеъҳо қарор доранд. дастаи Парвоз баъди ғолибият бар Исфара шумораи имтиёзҳояшро ба 27 расонид ва мавқеъи аввали ҷадвалро баргардонид. дастаи Моҳир бошад бо бохти навбатӣ натавонист ки дар мавқеи аввал боқӣ монад. ин боис шуд ки онҳо ба мавқеи дуюм фароянд ва ҳамон 25 имтиёзе ки доштанд боқӣ мондааст. дастаи Сомон бошад 20 имтиёз дорад, мавқеи сеюмро гирифтааст ва дастаи Сардор бо 19 имтиёз мавқеи чорумро моли худ кард. дастаи Ваҳдат ҳоло ба қатори дастаҳои заиф шомил гардидааст. ин даста 5 имтиёз дорад, мавқеи 13-умро ишғол кардааст ва дастаи Нурак бошад бо 4 имтиёз дар мавқеи охирини ҷадвал қарор дорад. акнун ба бозиҳои оянда, яъне даври 12-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум таваҷҷӯҳ мекунем. дастаи Сарои Камар дар майдони худ дастаи Сарҳадчиро интизор аст ва дастаи Ваҳдат бошад дар майдони худ бо дастаи Моҳир мубориза мебарад. дастаи Нурак бошад ба меҳмонии дастаи Исфара меравад ва дастаи Сардор бошад дар майдони худ дастаи Шодмонро қабул мекунад ки ин бозӣ яке аз бозиҳои марказии даври 12-ум ба ҳисоб меравад, чун дербии Водии Ҳисор ҳамеша бозиҳои ҷолибро ба роҳ мемонад. хуб, дастаи Сараз бошад дар майдони худ дастаи Мастчоҳро интизор аст ва Сомони Данғара бошад боз ҳам як бозии хеле мушкил муқобили дастаи Душанбе дорад. дастаи Рангон дар майдони худ бо дастаи Парвоз бозӣ мекунад ва ин бозӣ ҳам шомили бозиҳои марказии даври 12-ум мешавад. акнун ба рӯйхати нишонзанҳои чемпионат дар 11 даври мусобиқа таваҷҷӯҳ мекунем. Рустам Давлатов аз дастаи Сардор бо 9 гол ҳамоно дар мавқеи аввали рӯйхат боқӣ мондааст. Шоҳин Боев бошад бо иллати лад бардоштан дар бозии охир ширкат накард ва ҳамон 9 голе ки дошт ӯро ба мавқеи дуюм фаровард. Шоҳатам Маҳмад Исоев аз дастаи Сомон 7 гол дорад, мавқеи сеюмро ишғол кардааст. ин нашри навбатии барномаи Фат буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шаҳру тавзеҳ додам. то нашри навбатии барнома шоду поянда бимонед.